Шарифҷон Абдуллоев имрӯз дар шумо на саломатиҳо хуб дигар саҳна дакун як тараф мошинбозор дар сари вагон аз 50 000 сар мешавад то 100 000 150 000 ҳар рӯз ҷанҷол аштем. Шодравон Бахтиёр Раҳматуллоев аз куҷо баромадагин киҳо ин гапҳои гуфтаги ман ҳозир худам ба худам ҳайрон мешам. Шарифҷон Абдуллоевро ба суд доданд. лекин бо ҳамсарам ё ин ки бо волидайну хонагиём нест аст рости гап. баъд аз ин дига занг задиги ошане ман якчанд ёр дӯсто гуфтам мехи ҳолат шудиги шуданаш мумкин мегӯям агар суд бафирсондан ё ин чизо бовар кунед намедонам. Лекин ҳамин фарзандотону 7 сол шуд мана рӯзҳо давида истодааст. умеди неки фардо кун, умеди неки фардо кун, агар ноомадааст корат ва ё гардондааст зорат. бо гузашти чанд рӯзи дигар мо боз ҳам рӯи экрани шумо пайдо гарда истодаем, албатта бо пешниҳоди барномаи нав. дуруд ба бинандаҳои YouTube канали Аҳрори Channel. Албатта хурсанд ҳастем ки чун ҳамешагӣ шумо моро тамошо мекунед ва боз ҳам мегӯям ки ҳама ҳаракат, ҳама талош ва ҳама заҳмати мо танҳо ба хотири шумо аст. Чунки шумо моро аз он тарафи экран тамошо мекунед, тавассути лайкҳоятон, тавассути комментарияҳоятон ба мо як энергия медиҳед ва ин энергияро бошад мо албатта истифода мебарем барои сохтани боз ҳам барномаҳои нав ба нав. бинандагони азу арҷуманд, боз ҳам қарор дорем дар боғи ботаникии шаҳри Хуҷанд ва меҳмони имрӯзаамон бошад як нафаре ки хеле серталош, хеле серҳаракат, вале то сабти барнома бисёр фикр кардам ки бо ҳамин меҳмон, бо ҳамин нафар, бо ҳамин ҳунарманд умуман мо барнома доштем ё ин ки не. Билохира ба хулоса омадам ки не, ягон барнома, ягон суҳбат надоштем. Гарчанде ки паси кадри дӯстии чанд сола дорем, аммо суҳбат надоштем. Ҳозир бо аз худашон боз муфассалтар пурсо мешавем. Шарифҷон Абдуллоев имрӯз дар суҳбати мо. Ассалому алайкум. алайкум ассалом. оғози ҳар сухан салом аст, зеро ки салом ҳам эҳтиром аст. саломи самимӣ барои шумо Маҳмудхон Аҳрорӣ. Ассалому алайкум. саломат бошед. шумо на саломатиҳо хуб? ман бисёр имрӯз миннатдор ҳастам ки мебинед ки бар ин обу ҳавои тоза ба як ҷои бисёрам форам имрӯз барномаи Маҳмудхон Аҳрориро дар ин ҷо ҳамроҳ қайд карда истодем. бисёрам ташаккур мегӯям. саломат бошед. Шарифҷон, агар хато накунам, набудан суҳбатамо, суҳбати барнома бу чандин рӯзҳое ки суҳбат кардастем фақат бо воситаи телефонӣ, лекин манам бисёр фикр кардам, нақшаҳо буд, албатта чӣ сабабҳо шуд ки сабт карда натонистем ҳамроҳ. Мана имрӯз насиб будааст ки ҳамроҳ мана имрӯз якҷо шида суҳбат мекунем. худохоҳ. дуруст, ёдам аст баъзан ҳолатҳое мешуд ки ягон рӯзро мувофиқа мекардем, то омадани ҳамон рӯз ягон нақшаи мо дигар мешуд ё нақшаи шумо дигар мешуд. Холас насиб ҳамин рӯз будааст. як муддат ки дур шуда рафтед дар баробари мухлисонатон, дар баробари онҳое ки шуморо мешиносанд ва ҳатто мо ҳам гуфтем ки хай Шарифҷон ако аз баҳри кор баромадан, роҳҳо дигар шуд, тиҷорат дигар, саҳна дакун як тараф. Не, бо солҳои охир мебинам ки боз рӯи саҳна, боз сурудҳои нав, боз ҳамон энергияҳои пештара баргаштан, маҳоли рафтана алоҳида суҳбат мекунем. Баргаштан ба чӣ сабаб шуд? баргаштан ҳамин ки худованд ба ҳар як инсон, яъне аз батни модараш, яъне касб меофаридааст. инсон вақте ки агар аз касби худаш, агар касбе ки мисол дӯст медорад, ҳар як кас инсон касбаш дӯст медорад, аз касби худаш агар кор кунад, яъне аз болош кор кунад, тезтар муваффақ мешавад. бовар кунед, бисёр касби санъаткориё, яъне сурудсароиро ман бисёр дӯст медоштам аз хурдӣ. бисёр кор кардем, хай баъзе сабабҳо шуд, камтар бо дур рафтем, мо гуфтем хай дигар корҳоям кунем, қавати санъаткори мо гӯнга беним бо нашуд. дигар якчанд корҳо кардем, бо албатта бозгашт кардем ба сӯи албатта санъат, ба тӯи маърака, сурудхонӣ, албатта хизмати халқи азизамон. хуб, аз санъат гӯем таваққуф чанд сол буд? чанд сол таваққуф кардед? ба ростӣ агар гирем, агар умуман таваққуф набуд, лекин азбаски тамошобинон, ҳамаи он шахсҳое ки мои мешиносанд, фақат бо воситаи телевизион бисёртар зикр мекарданд, яъне интизор буданд, яъне наворҳои нави моро, сабтҳои нави моро.
бисёртар бо телевизион кор накардем. Лекин ман ҳамин Тоҷикистонда будам, тӯи маърака мардума хизмат мекардем, лекин сабтҳо иштирок намекардам рости гап. Яъне клипҳои нав, сурудҳои нав, эҷодиёти наве ки барои мухлисон пешниҳод накардам. Якчанд сабабҳо буд, аз сабаби ҳамон рости гап. Лекин Тоҷикистон будам, тӯи мардума рафта хизмат мекардем, тарк накардем рости гап. Як солҳо сафар доштиму хай безиён албатта. муҳоҷирати меҳнатӣ чанд сол? Як соли пурра ба Русия? ба Русия албатта бо ҳамроҳи оиламо як сайругашт карда омадем. Як сол сайругашт намекунед ба фикрам? Агар донед, агар тӯю маъракаҳо мешавад дар онҷо, тоҷикҳо бисёр ҳастанд, мехостам ки бара онҷо рафта эҷодиётамо давом диҳам. Дур шудан аз соҳаи санъат гӯем чанд сол давом кард? Агар хато накунем, гар ҳамроҳ соли 2018 буд. ҳамроҳ консерти солона гузоштагӣ будем дар Кохи Рӯдакӣ. Шумоам иштирок кардагӣ будед, албатта бисёр миннатдор ҳастам. Инда бинед ки аллакай сол 2025 шуда мондааст. ҳамон консертатон аввалину охирон буд? Бале, консерти агар солона бигирӣ дигар ҳамин хел, лекин баъд аз вай якчанд бор клипҳо кардам. баъди ин қадар танаффус ё баъди ин қадар дур шудан аз эҷодиёт дубора рӯи саҳна баромадан ё дубора сар боло кардан дар ҷодаи санъат мушкил не? ҳозир ба мушкилие надидосям, барое ки хай меҳнат мекунем, ба қавли гапо ки роҳу равич кор кардана камтар бошадам медонем, меҳнат кардосем худо хоҳад, албатта аввалаш худованд ёмаш халқ баҳо метиҳад иншоалло. Чунки то ҷое медонам ҳамин ҷодаи санъат акун аз дигар ҷодо ин қадар хабардор нестам, ҳамин ҷодаи санъат ҳамин гуна аст ки то ҳамин харҷ накунӣ як результат, яъне натиҷаи хуб ба даст намеояд. ҳамин мушкилотҳои молиявӣ ҳам пеш меоянд? Албатта ҳар якта ҷонда бемушкилӣ намешавад. Яъне кафтаре бинед ҳозир чумчуқчае, ҳозир ба дон начош дигар парда намебиёяд ба назди мо. Санъатам ҳамин хел як чиз аст ки албатта то эҷод накунед, то клипи нав, яъне суруди нав, эҷодиёти нав нашавад, агар мухлисо аз шумо дур мешаванд. ман гоҳ-гоҳ мешунидам ки Шарифҷон Абдуллоев вақтҳои охир серкор дар мошинбозор, дар сари вагон. Сари вагон ба рости гап камтар мерафтем. Ёру дӯсто ки албатта ягон ёрдам лозим шуда монад, агар асабиги камтар соҳаи мошинбиям машғул ҳастем. Илтимос мекардам, як рафта дида ё савдо карда ёрдам мекардем ҳамин. Умуман санъаткор аз куҷо якбора ба хариду фурӯши мошин? Чунки ман то ҷое медонам ҳамин мошинам бисёр як нозикиҳои худашро дорад, не? Кам кам ёру дӯсто, акоҳо, хештаборо ҳамин соҳаи мошин ба кор мекарданд. Камтар таҷрибаи корим буд ростига. Бисёр завқ доштам, асар бисёр мошина иваз мекардам ҳамун солҳои пеш. Аз ҳамин сабаб кам тиҷоратам мекардем. Дурнашба мо як 10 солиси дунёи мошинбе мегардем. имрӯз ҳам ин корро давом дода истодед? Рости гап камтар, аз сабабе ки бовар кунед вақт намерасад, ҳар душба вақт нарасида истодааст. Аз ҳамин сабаб ҳаракат кардосам ки санъатба бисёртар вақт ҷудо кунам. хуб, ҳамин давоми 10 сол гӯем аз ҳама қимматтарин мошине ки масалан шумо харидед барои фурӯхтан, албатта чунки ҳар як мошине ки мехаред барои фурӯш, дуруст? ҳамин қимматтаринаш кадом мошин буд ва чанд пул буд? Тақрибан аз 50 000 сар мешавад то 100 000, 150 000. Албатта шарту шароити мошинба нигоҳ карда. 150 000 доллари? Не, сомони худомо. Ҳама ҷо сомон шудагӣ ку албатта. Фиреб ҳам карданд? Фиребҳо бисёр албатта. Ҳама ҷонда фиреб ҳаст. Ҳама коранда мегӯяд ку албатта нағзиш ҳам ҳасту бадиш ҳам ҳаст. хурсандиҳои нағзам дидем, азобҳои машаққатҳои вазминам дидем, албатта ҳамашба албатта сабр мекунем. Хурсанд мешавем, завқ мекунем ки ҳамин хел рӯза ҳам будааст. То чанд пул ба зиёну зарар рафтед? Бисёр, ки бисёр. аз ҳама зиёдашро якташро мисол аз ҳама ёдам биёдагар табам хире мешавад рости гап. Ман гапа росташ ҳам ту гирифтагӣ партфтагӣ ман гуфтам худо хоҳад вақту соат албатта насиб бошад, албатта вақте ки инсону пулаш ҳалол бошад, баргашта баъди чандин солҳо бошадам насиб бошад мегирем, небошад як гале ёру дӯсто нағзӣ кардем. Албатта мегӯянд ку нағзӣ куну дарё парто мегӯянд. як чизи ҳамун маблағҳое ки алон дар даст ҳастанд ку бояд ба шумо баргарданд. Агар ҳамаашро ҷамъ кунем маблағи як мошин мешавад? Як мошин? Яъне чӣ хели мошин? Мошини майдами, мошини каломи, камазми, автобусми. Мошине ки барои рӯзмарра истифода бурданд. Албатта барои чӣ не? Якчанд мошинҳо кардан мумкин. Мошинҳое харида. Мана ҳозир чӣ хеле ки ЗАГС гузашта бурафт, ЗАГС ба сар додам мумкин. ҳамин хел шароитам гузашта бурафтаги аз мо.
гоҳо мешавад ки ҳамин дар ҷодаи санъат баъзе ҳунармандон танҳо бо як тарона муваффақият ба даст меоранд. баъзеашон бо як таронаашон дар хуҷанд, дар тамоми хуҷанд маъруф мешаванд, баъзеашон дар тамоми тоҷикистон ва мешавад ҳолатҳое ки бо як тарона берун аз тоҷикистон ҳам муаррифӣ шудан мумкин. баъзан мешавад ҳамин гуна. Медонед ки шумо 15 сол инҷониб дар ҳамин ҷода ҳастед. ҳамин аз муваффақияти худатон, аз шинохта шудани худатон қаноатманд ҳастед? 15 сол инҷониб суруд эҷод мекунед, суруд мехаред, суруди нав, клипи нав. қаноатманд ҳастед? Умр бекор нарафтост? Не, ман имрӯз бисёр хушбахт ҳастам ки шогирди яке аз инсонҳои беҳтарин ҳастам. устоди азизи мо устод Анвар Исломов, гурӯҳи адиб, шумо нақстар хубтар мешиносед. мо ҳамроҳи он кас корро сар карда якчанд сурудҳои беҳтарин карда будем солҳои 2010-2011. ҳамроҳи Фирдавс Темуров ҳам мо якҷоя хондаги будем. ҳамун сурудҳо моро яъне ба равияи санъат бисёр ҳам кашола кард. Яъне сали ёштар ки будем, эҷодиёти мо камтар сину соли худомо мувофиқ буд. Албатта сурдои ёшона, сурдои шӯх мехондем, албатта эҷодиёташ аз они худомо буд. Азбаски ман хаткунандаи факултети санъат ҳастам, 5 сол факултети санъат бе хонда дипломи олӣ додам. Албатта мумкин ба баъзе кас маъқул буд, мумкин ба баъзе кас не. акун ҳар якта яъне ҳофиз, яъне ҳар як сароянда албатта камтар бошадам мухлиси худаша дорад. ҳамин дар бораи сурудҳоятон ки ҳарф задед, воқеан ҳам ҳамин чанд таронаҳои пешинаи шумо ҳамин дар охир ҳамин ча дорад, не масалан балочаи ман, хушрӯчаи ман, ҳамин чача, ҳамин вақте ки ҳамин сурудҳо пеш аз эҷод кардан ё пеш аз манзури омад намуда бо ягон нафар маслиҳат мекардед? Албатта камтар бошда бо шоирон маслиҳат мекардем. Ман худам ин услуби хоса интихоб кардам ки ман мехостам ки камтар ба қавли гапо ки необичный шавад интихоб мекардам ки мақсад камтар ягон сурудҳое ки мисол дигар ҳофизон мехонанд камтар фарқият дошта бошад. Сурудҳои албатта давраҳои ҷавонӣ буд, давраҳои донишҷӯӣ буд. Асосан барои ёшо мехондем. Рости гап интихоби мо ҳамин буд. ҳамун сурудҳои пешинаи худатон имрӯз худатонро мабодо нороҳат мекунад ки чӣ суруд хондиам ман, балочаи ман, хушрӯчаи ман? Баъзеаш албатта ба ман нописанд меояд, мегӯям ки хай барои чӣ ми намехӣ кардем, хай ёш бидем гуфта албатта айбамонро иқрор мекунем ба худомо ки хай мумкин вақто ҳамун лаҳзаҳо беҳтар буд мегуфта, баъзе бо худомоам алдакада мемонем. Хай ко албатта ҳама чиз ба вақту соат. хай ҳозир мана бо ҳаракат кардосем, албатта хатогиҳои ислоҳ карда, чизҳои нақс карда ки мардум ба писанд ояд гуфта ҳаракат кардосем ҳозир Маҳмудхон. хоб Шарифҷонако, худатон дар боло қайд кардед ки масалан 15 сол инҷониб шумо дар ҷодаи санъат ҳастед. ҳамин шинохта шудани шумо, муваффақ шудани шумо ба ҳадди заруриву дар корӣ омада расидааст ё ин ки ҳоло боз аз инам боло мебароед ё аз инам шумо шинохта мешавед? албатта аввалаш худованд мегӯем, дуюмаш албатта бо дастгирии мухлисон, сеюмаш бо ҳаракати албатта он шахсе ки мисол яъне ҳофиз яъне ман чун ҳаракат мекунем, нақша дорем, ният дорем, ниятҳои пок дорем, ниятҳои софдилона дорем ки худо хоҳад насиб бошад зина ба зина ба қуллаҳои санъатӣ баланд расем, мисли чӯ устодҳои бузург ҳастанд. яъне ки ҳоло аз инам популярӣ мешид, агар содатар кардед? бале. салом дӯстон, анакнун 1 дақиқа вақти шуморо мегирам. бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон International аст. ин бонк бахшида ба 25 солагии хеш аксияи бурнок 2025-ро оғоз мекунад. интиқоли пулиро танҳо аз Имон International қабул кунед. барои ҳар як 500 сомони интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотпулии ҳар моҳаро аз даст надиҳед. Имон International, дӯсти молиявии шумо. How would you say like my love in Persian? Azizam. аз Шарифҷон Абдуллоев як тарона талаб кунем, баъдан гузарем ба пешниҳоди дигар саволҳо.
шариф ҷон ака безакалот ҳам одатан шумо суруд мехонед? албатта ман масъалаи пул ба ин қадарам тобам не рости гап вале бисёр саволо мешавад шумо пул ба чӣ хай худоро шукр пул худаш ондан мегирад кор кардан дар кор эҷод кардан дар кор пешравӣ кардан дар кор ба сар ояд сахтиҳо баландиё ки пастиҳо ба ҳар нестию ҳастиҳо умеди неки фардо кун умеди неки фардо кун агар ноомадааст корат ва ё гардондааст зорат агар ноомадааст корат ва ё гардондааст зорат ки чанд вазнин шудааст борат умеди неки фардо кун умеди неки фардо кун ки чанд вазнин шудааст борат умеди неки фардо кун умеди неки фардо кун. новобаста аз оне ки дар кадом ҳолат ҳастед умеди неки фардо кунед ки фардо ҳатман хуб мешавад. овозтон хаста набошад. ташаккури зиёдест азиз. саломат бошед. чанд сол шуд ҳозир оиладор шудагитон? 2018 оиладор шудем. мана инҷониб 7 сол шудааст? 7 сол шуд мана рӯзҳо давида истодааст. соҳиби 2 фарзанд 2 писарчи бисёр ҳам ба худам монанду ба худам зебанда дорам. шукри парвардигор мекунам ҳамаш зӯр. лекин ҳамин навори тӯятон дар ҳеҷ ҷо набаромадан дар платформаҳо яъне ютубу дигар дар он ҷо бовар кунед агар воима карда нагӯем агар зиёда аз 40 нафар санъаткорро буданд. албатта дар он ҷо ҳазлу шӯхӣ пасти баланд ҳамаш инсоное ки ба қавли гапо ки ба дил наздику ба ҷон баробар инсонҳо буданд санъаткорҳо ҳамашон ба албатта арзу миннатдорӣ мекунам иштирок кардан фақат шӯхиҳо кадагӣ хурсандиҳо акум баъзе наворҳо ҳаст нишон тимагар мардуми мо медонед ки бисёртар ҳамин пасбазанӣ ё манихе мантиқҳои пай мекунанд. аз ҳамин сабаб хоҳиш кардам ки рости гап бисёр пешниҳодо буд аз сабаби ки унҷа дар бисёр санъаткорҳо буданд ҳамин наворҳои гирифта телевизионҳо ва яъне инчунин боси интернетҳо яъне фейсбуку инстаграму дигар ҷоҳо пахш кунем гуфтанд худам розӣ нашудам рости гап ки баъзе иззати нафсшома нарасем гуфта рости гап набошад тӯй бисёр ҳам аҷоиб шудагӣ буд. то омадани рӯзи тӯятон ниятҳо чӣ буд? худо хоҳад ҳамин тӯяма ютуба мемонам як ҳама мухлисо хабардор шаванд як ҳама мардум хабардор шаванд ки ман оиладор шудаам. бовар кунед нақшҳо зиёд буд. он нақшое ки яъне программае ки мана шумо медонед нақша кшидагӣ будем чӣ хел мешавад аввал чӣ мешавад ки медарояд ки мебарояд кадом ҳофизи саравандагӣ бовар кунед нақшҳо зиёд буд. бо якчанд акоҳо ҳамкорӣ кардагӣ будем нақша мондем яъне тӯйба вақте омади келиндомод мешавад ҳамин аз дарвозаи тӯйхона дохили тӯйхона дар онда бинам ҳама рақсу бозӣ карда гаштааст. ман он нақшае ки мисол кадагӣ буданд бачаҳо ман гуфтам чӣ шуд гӯм тема ado гуфтам нақша нест аст ҳама фақат хурсандӣ кайфу сафо ҳамаш яъне ҳамаи табошон чоқ ҳама программа вайрон шуд. лекин ҳамин фарзандотону аксҳои оилавӣ ҳам нестанд дар саҳифаҳои худатон? рости гап аксҳо ҳаст танҳо бо фарзандонам агар хато накунам лекин бо ҳамсарам ё ин ки бо волидайну хонагиҳом нест аст рости гап. ҳамсаратон намегӯянд ки дадаш як акси муайян монид охи? ҳар рӯз ҷанҷол аштем лекин албатта шӯхӣ мекунем. не рости гап намехоҳам зана ё ин ки мисол хонагиҳое барои мардум мумкин шавқовар бошуд лекин ба фикри ман лозим не. агар иштибоҳ накунам ҳамсари шумо ҳам фарзанди яке аз ҳунармандони барҷастаи тоҷик шодравон бахтиёр раҳматуллоев ки барои рушду намӯи ҷодаи санъати тоҷик воқеан ҳам саҳми беандоза доранд. мегӯем ки охиратшон обод бошад. дар ҳаёташон дар зиндагӣ ва рӯзгорашон тавонистанд ки як аз худ номи нек монанд як мактаби махсуси худашонро гузошта раванд дар ҷодаи санъат. чанде пеш чашмам афтод ки таронаи маъмули шодравон шералӣ ҷораевро
сарои дед устод Шерали Ҷораев ки гӯем тамоми дунё мешиносад. бар гули рӯят бидон ёр бандаман меҳри равшан дар дили зор бандаман. аҷоиб таронаро ба забони тоҷикӣ гардонидед, яъне тарҷума кардед, сароидед ва шунидам ки баъди паҳн гардидани ана ҳамон тарона Шарифҷон Абдуллоевро ба суд доданд. Не, хе гафон Чунки не. алон маълумотҳо ҳаст, овозҳо ҳаст ки ҳар нафаре ки беиҷозат таронаҳои Шерали Ҷораевро месарояд ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ин аз забони фарзандашон агар хато накунам баромадад, чунки ҳуқуқи муаллифиро ҳимоя кардаанд онҳо. овозҳо бисёр буд. Агар ин суруда хона кард мумкин ман мекунам, мумкин YouTube канал бенамонам ё дига саволо буд. Ман фақат ба худам нақша гузоштам ки албатта ман ягон кори ганда кардост ки не, ғайри қонунӣ кардост ки не, барои ки хай суруд аст, суруди албатта устода зиндаёт касим. Масъалаи суду ин хе чизове ин албатта ин суханҳо шудагиш не. Ростига Ягон зангҳои телефонӣ ҳам набуд. зангҳои телефонӣ танҳо аз YouTube канал як бор занг задам вақте ки клипро партофтиму дар он ҷо хуб тоси ҷои зӯраша ба фикрам. Бовар кунед фақат мо гуфтанд ки дар он ҷо барои чӣ шумо ин сурудро, мо гуфтим ин суруда бисёр дӯст медорем. Асабин мо аз Тоҷикистон хоносем, албатта дигаргунӣ кардем, шеърашро албатта маъни додош, маънияш ҳамун асту камтар тағйирёбанда кардем, мусиқияшро, яъне ритмҳошро, яъне зарбошро мисол албатта зина ба зина дигар кардем, яъне ҳозиразамон кардем. ба фикрам ягон ҷои фикронаи мардуми мисол вайрон мекунад ё ин ки берун аз чорчӯбаи санъат мисол не ки мисол ин чизош ба гавзигошона фақат аз ман хоҳиш карданд ки яъне ҳамун навора мо яъне YouTube канал мо партоед, мо худомо мегирем. Гуфтам ба ростӣ бо забони узбекӣ сухан кардан пурра нафаҳмидам. Баъд сони хай баъд аз ин дига занг задиги ошане ман якчанд ёру дӯсто гуфтам мехе ҳолат шудиги шуданаш мумкин мегӯям гар неха албатта ту дигаргунӣ кардеги ку ҳанба беташвиш бош. Гуфтан рости гап хай баъд аз амун телевизионҳо додем, мана ютубҳоям партофтем. Худоро шукр ягон хел ҳоли жалб нашудааст, яъне шикоятҳои ғайриқонунӣ нашудааст. Рости гап ҳозир ба ҳамаш наст. қабул. ҳама одам кӣ будааст? Муаррифӣ кард худашро? Муаррифӣ кардан аз он канале ки мисол чӣ хеле ки мисол YouTube канали худатон доред, Наво канал буд ба фикрам, номаш чӣ буд дар хотирам пурра нест. Наво Music ҳамин хела канал буд ба фикрам. Бо воситаи Telegram ба мо биромадам, муроҷиат кардам. Не хай бо ҷимшда бирафтам. Занг задани он нафар ин супориши фарзандони Шерали Ҷораев? Ба ман торик аст, рости гап намедонам, пурра намедонам. Хай ба фикрам ягон чизи просто овозаҳо, дарвозаҳо мегӯянд ки ин гапҳо шуд, бовар кунед. Як ҷиҳат як хандовар, охир мо гуфтем хай ягон кори гуноҳ накардем. пеш аз омода намудани ҳамин суруд ва пеш аз паҳн кардани ҳамин суруд хабардор будед ки масалан дар Ӯзбекистон он гуфтушунудҳо ҳаст нисбати таронаҳои Шерали Ҷораев ки набояд хонанд, чунки ҳуқуқи муаллифӣ ҳимоя карда шудааст. Баҳсҳо рафта истода то суд, баҳсҳо рафта истода. Хабардор будед? Бале, камтар хабардор будам. Он суруде ки яъне Шерали Ҷораев мисол суруд хондаги, яъне мусиқии ҳамуна гирифта, яъне оҳанги ҳамуна гирифта, яъне чиста ҳамун, яъне ҳамуна копия кардан, яъне ҳамун чиза гирифта агар хонда навор бароредагар ба фикрам мумкин ҳамин чизба мумкин мо запрет мемондан, яъне ман мекардан. Рости гап азбаски ман ин суруда гирифтам бисёр тағйиротҳо дар одам. Ҳозир ани шумо оҳанг ҳамон? Оҳанг не пурра ҳамун нест аст. Албатта он ҷое ки навозишош оҳанг ҳамун аст. Фундамент ҳамун не ки тағйиротҳо дар он ҷо бисёр. Мо якчанд навозандаҳои беҳтарин дар Ӯзбекистон ҳамкорӣ мекунем. Онҳо ки ҳам маслиҳат кардем ки як кор кунем ки ин мина ҳамун суруд набошад, яъне камтар тағйирот дар мусиқиша албатта мо ба пуррагӣ дигар кардагӣ. Яъне навозиши як ҳай, навозиши ду ҳай мисол ҳамаша мо дигар гун кардагӣ. Шахсан ҳам ритм яъне зарбе ки мисол мерад, темпе ки мисол мерад, мо вед тестар кардагӣ мисол суруда. Шеъриша дигаргун кардем, навозишоша дигаргун кардем, хонданоша камтар дигаргун кардем. Лекин дар оғози ҳамун клип махсусан навишта шудааст оҳанги Шерали Ҷораев ё ин ки суруди Шерали Ҷораев? Суруди Шерали Ҷораев дар он ҷо, барои ки шеър ва оҳанги албатта Шерали Ҷораев сурудагӣ бай. Аз ин сабаб мо гирифтем камтар тағйиротҳо кардем.
бо воситаи телевизионҳое ҳам дар он ҷо поинаш бенависта мондем ки суруд аз они шерели ҷорӣ мо нагуфтастем ки суруд суруди ман яъне эҷодиёти ман ё оҳанг мо гуфта истодем нависта мондем ки мо ҳами хел фикрам бо намедонам чӣ хел маъни то ҷое ки худатон хабардор будед ки баҳсҳо рафта истодааст дар Ӯзбекистон, пеш аз паҳн кардан ягон фикрҳо, ягон тарсу ҳаросҳо гоҳ худатонро фаро мегирифт ки манам масалан ба ҷавобгарӣ накашанд, чунки байди изофагӣ ба ягон нафар зарур не. дар ҳайрат мондагим ҳамин ки ман чӣ кор кардам гуфта худам ба худам савол мо ягон кори ганда накардем хай суруд сародем албатта суруди шерили ҷореев албатта зинда ёд кардем гуфта худам ба худам фақат ҳамиз ба онда мондем ҳайрон шудам. ҳозир ҳамун клип дар кадом YouTube каналҳо ҳаст? YouTube канал Баракат Медиа. ҳам ту вақте ки YouTube худаш бизанед бижет ба фикрам дар тамоми YouTubeҳо мебарояд. Он нафаре ки аз Ӯзбекистон ба шумо занг задан гуфтанд ки ба мо фирсонед, онҳо монданд ба канали худашон монданд? бохабар нестам рости гап. Намедонам. Ба ҳамин рости гап ҷим шуда рафтам, ман гуфтам хай иду аёмо ки банд бошам, ифта гап назидам ана. Хулас ҳамаш тинч? Ҳамаш нас. Ҳамаш нас. Баъди ҳамун як занг дигар занг нашудааст? Хе зан, хе суд ба фирсондан ё ин чизо бовар кунед намедонам киҳо ин интихоб мекунад, аз куҷо баромадаги ин киҳо ин гапҳои гуфтаги ман ҳозир худам ба худам ҳайрон мешам. ин чизе мисол агар ман гуфтаги бошам мегӯяд ки ман мисол гуфтам мисол ягон одамо мисол ё бо воситаи мисол телевизион ё хабар ба мисол гуфта биронда гуфтам ки намедонам овозаи дарвоза аз куҷо мешад, ман худам ҳайрон. Анакнун мо андаке суҳбатамонро, мавзӯи суҳбатамонро дигар мекунем. Анакнун дар бораи имиҷи Шарифҷон Абдуллоев андаке суҳбат меронем ки вақтҳои охир Шарифҷонро фақат бо тоқӣ дида истодем. Сабаб дашт ман имрӯз ба барномаи мо бо як либосе ки инҷо акси тоқӣ аст. Имиҷҳо аз куҷо маслиҳати ки чаро якбора тоқӣ резиши мӯи проблемами баъзан нафаро ҳамихел гуфтанд ки мӯи сараш рехтосу. вақте ки ин калонсоло мепӯштам бисёр ман писанд буд аз хурдӣ. ният мекардам ки банам як тоқӣ пӯшида гардам охир мегуфтам, ман гуфтам кай бори пиронсол мешим оли тоқӣ мепӯшим гуфта барои зебишӣ ва албатта расму оини миллии худомо албатта нақша гирифтам ба қавли гапҳо ки шимкастимо ки пӯшида бинем бисёрам зебанда шуд. ман гуфтам тасмим гирифтам ки якта тоқӣ мепӯшам, якта клипи зӯр мекунам. гуфтам худохоҳ як барои мухлисо барои ёр дӯсто пешниҳод мекунем гуфта. баъд аз ин вақте ки тоқӣ ки биромадам як тӯи маъракаҳо рафтам, як чанд шиносо ёр дӯсто буданд, бовар кунед завқ кардам, хурсанд шудам ки албатта як имиҷи нав бошад, ин чӣ бошад. бо як дӯсти азизи мо маърака кардаги буданд, санъаткор ба ёдам биромад тӯи ки буд, рафтаги будам зиёда аз 20 нафар санъаткоро буданд. дида шерили ҷӯраев омад ё бунёдбек саидов омад гуфта шӯхӣ кардан албатта. баъд аз он ман гуфтам хай худохоҳ ҳаракат мекунам, фақат тӯи маъракаҳо тоқӣ ки рафта албатта расму оини миллии худомо, ин ягон хел ҳавобаландӣ ё рӯбаландӣ нест аст. албатта мардум амин чизе фақат тоғри фаҳманд, албатта ин расму оини миллии худомо. ҳозир аз ҷавоно фақат худатона, яъне аз ҳунармандони ҷавони хуҷанд гӯем фақат худатона? ҳозир бисёр шудагӣ, намедонам кадом сабаб ё тоқӣ ман вай шуд ягон мақбул шуд мегуфта худам ба худам савол метиҳам, ё ин ки албатта модда ё ин чиз нағз мегуфтем. бисёр маъракаҳо ё бо воситаи телевизионҳо мебинам, бо воситаи интернетҳо мебинам, ҳама тоқӣ пӯшта. агар хато накунам рӯз шумоям дидам тоқӣ пӯштаги як тӯи маърака. хурсанд шудам, рости гап хурсанд шудам. ман гуфтам албатта чӯ не бисёр ҳама пӯшанд, мо ин чиз ба зид нестем. албатта ман намегӯям ки тоқӣ мисол ман пӯштам аввал чӯ ин пӯштааст гуфта хурсанд мешем, бигзор ҳама пӯшанд. албатта ин чизи худомо, расми ин миллии худомо. хоб Шарифҷонако, як сол инҷонима тоқӣ дар сари шумо. хоб то кай дар сари шумо? чунки ман медонам ки масалан Шерали Ҷӯраев то охирон лаҳза дар сарашон буд, устод Шерали Ҷӯраев. ва аз ҷавонони масалан Ӯзбекистон гӯем агар Бунёдбек Саидовро мебинам ва гоҳ-гоҳ дар сари Шохрухон ҳунарманди Ӯзбекистон ва боз чанд ҳунармандони дигари Ӯзбекистон дар сар доранд. аммо дар ҳунармандони мо албатта кам аст ин чиз. ва то кай дар сари шумо? ҳамин як солу ду сол я ҳаракат мекунам то охири зинда будани мо. албатта вақте ки агар роҳи санъатона бошем, сеҳат саломат бошем, пӯшида суруд хондан мегирем. ба фикрам ҳеҷ боқӣ нест ягон чизи
халалрасон, яъне иззати нафси як касба мерасидагӣ чиз не. Албатта хеле бояд бор такрорш овардан мегӯем ки расму оини худо мо бигзор ба фикри ман ҳама пӯшанд, ҳама санъаткорҳо пӯшанд, ҳама навозандаҳо пӯшанд. Ман хурсанд мешам. худо кунад ки танатон сиҳат бошаду бо ҳамин гуна имиҷҳои нав ба нав, имиҷҳои миллӣ дар хизмати халқ бошед. Саломат бошед, бо ҳам ҳамаш бидӯстам. саломат бошед. хаста накардеми ба ҳамин саволҳои имрӯзаи мо? охи албатта чӣ ване ман гуфтасам ки бояд бор такрор шавадан мегӯям ки имрӯз ҳамихи ҷое интихоб кардед ки бовар кунед як нафаси озод мегирад одам. Суҳбати чӣ хеле ки суҳбати озод кардосем, суҳбат озод, нафасҳои озод. чунки шумо ягон бор дар суҳбати мо набудед, баъд нагӯед ки маҳмудхона бекор барномааш берафтиям. барои чӣ нехи гапҳое нагӯед? Ассалому алайкум. шӯхӣ кардам. ҳамаш не аст Маҳмудхон, албатта имрӯз рӯзи нек аст, рӯзи хурсандӣ аст. Ман имрӯз бисёр хурсанд ки шумо мана барномаи яке аз беҳтарин барномаи шабакаи иҷтимоӣ гӯем ки хато намекунем, яъне барномаи шумо бисёр мухлис ҳастам, подписатсия кардагӣ, обуначии беҳтарин шудагӣ, лайка мемонам кам-кам. барое ки барнома рӯз аз рӯз навгунӣ шуда истодааст, пешравӣ шуда истода. Ман бисёр хурсанд. ҳамин дар ҷамъбасти барнома як суруди дигар пешниҳод кунед, баъдан хайрхуш кунем. албатта барои чӣ не. агар иҷозат бошад бо ҳамин суруди бандаман. бар гули рӯят бидон ёр бандаман, меҳри равшан дар дили зор бандаман, меҳри равшан дар дили зор бандаман. олами ҳуснат гулистони ман аст, завқ бахшад бо лаби пур хандаман, завқ бахшад бо лаби пур хандамо. саломат бошед дӯстон азиз, раҳмат. як саволи дигар, баъдан хайрхуш. Ки тарҷума кардааст ҳамин тарон? тарҷума аз акои азизи мо Маҳками Баҳриддин. Маҳками Баҳриддин. устоди беҳтарин, инсони инсони бемалол. акои азизи мо, агар мабодо чашматон афтаду моро тамош кунед, ба шумо саломатӣ мехоҳем. ба шумо муваффақият, комёбӣ ва зафармандиро хонастем. манам барои шумо, барои аҳли командаи шумо бурдборӣ, пешравӣ, фақат хурсандӣ бошад. фақат Маҳмудхон Аҳрорӣ команда ба пеш. саломат бошед, раҳмат. бинандагони азиз, тансиҳат бошед, хонаобод бошед, ҳамеша бо мо бошед ва ҳатман поёни навор нависед ки меҳмони навбатиамон кӣ бошанд, яъне киро мо даъват кунем. дар воқеъ обуна шудан, яъне подписатсия карданро фаромӯш накунед. саломат бошед.